салом дӯстону мухлисони барселона ва канали Barça TV. нишондоди хави дар барса аз ҳама бадтарин шудааст. Ван дер Варт барселонаро танқид кард. Левандовски аз Бавария дида дар барса бештар монда мешудааст. Депай рӯзҳои наздик ба Турин меравад. Бернардо Силва дар ҷустуҷӯи хона дар Каталония. Ин ва дигар хабарҳои муҳими рӯзро мо бароятон мегӯем. аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад видеои нав баровардам. акнун дар ягон ҷо бароҳат шинед, мо бошад сар мекунем. дӯстон, футболи калон баргашт. Аллакай чанд бозиҳои хотирмон барои мухлисон гузаштанд. ҳама чемпионатҳои аврупоӣ оғоз шуданд ва бозиҳо дар сатҳи баланду бо ҷазобияти хоса гузашта истодаанд. аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода бурда ҷолибиятро зиёд гардонед. он ҷо шуморо коэффисиентҳои баланд бо бонусҳои гуногун интизоранд. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди Barça TV. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. хави дар байни мураббиёни барселона дар 20 соли охир бадтарин нишондонро ба даст овард. даста дар 52 аз 163% бозиҳо таҳти роҳбарии ӯ пирӯз шудааст. дар даври аввали ла лига дастаи каталонӣ дар майдони худ ба Райо Валлекано пирӯз шуда натавонист бозӣ бо ҳисоби мусовӣ анҷом ёфт. пас аз таъин шудани хави ба вазифаи сармураббӣ, барселона аз 38 бозӣ танҳо дар 20 пирӯз шудааст. дар замони Роналд Куман фоизи ғалабаҳои Барса 58 аз 121%, дар вақте Кике Сентен 64% ва дар давраи Эрнесто Валверде 66 аз 19% буд. бояд қайд кунем ки дар он замон Барса низ бо дигар ҳайат бозӣ мекард ва аз ин ҳам муҳимтар Месси дар Барса қарор дошт. инро танҳо онҳое мефаҳманд ки футболро тамошо мекунанд. ба чӣ кор қодир будани Месси ва чӣ хел ҳарифро ноком карданаш ба мо ба хубӣ маълум буд. хайр, ҳоло оғози мавсим аст ва мо баъд аз чанд давр хоҳем фаҳмид ки омадани хави ба даста фоида овард ё зарар. Роберт Левандовски аз сатҳи фишори баланди ҷисмонӣ дар Барселона дар ҳайрат мондааст. Диарио Спорт менависад ки ҳамлагар аз машқҳои душворе ки дар бошгоҳи каталонӣ рӯбарӯ шудааст ҳайрон аст. вай ин масъаларо ба одамоне ки дар доираи наздики ӯ мебошанд, инчунин бар баъзе журналистони полшагӣ эътироф кардааст. Левандовски ба онҳо гуфтааст ки ман аз он ки интизор будам бештар хаста шуда истодаам. бисёре аз бозингароне ки аз Барса рафтанд эътироф карданд ки даста ба ҳолати ҷисмонӣ чандон аҳамият намедод. тренерҳои ҳозира бошанд қарор доданд ки дар ҳамин ҷиҳати таълим кор кунанд. мо бо маҳорату малакаи Левандовски шубҳа надорем, вале шояд худаш низ дарк кардааст ки то ин дам дар лигаи фермерҳо бозӣ кардааст. Рафаэл Ван дер Варт амалҳои Барселонаро сахт танқид кард. чӣ тавр шумо метавонед бозингарро харед вақте ки шумо пул надоред? ба фикрам ин шармандагист. Лапорта бошад дар ҳама ҷо хандида мегардад ва худашро подшоҳ мешуморад. шумо наметавонед ба одамон тавре муносибат кунед ки Барса бо Френки де Йонг муносибат мекунад. оё ӯ аз ҳад зиёд маош мегирад вақте ки шартнома баста мешавад ё иҷро мешавад ва ё ба хубӣ гусел мекунанд? вале ин чизро мо намебинем. Барса мафия аст ва онҳо бояд ҷазо дода шаванд. аз ин сабаб номи Барселона хело бад ба назар мерасад. клуби олӣ аст, ҳама мехоҳанд дар он ҷо бозӣ кунанд, аммо аз ин ба баъд мо онҳоро ба таври дигар баҳо медиҳем ва он ҷо бозӣ карданро ман шармандагӣ мешуморам, гуфтааст собиқ бозингари Реал Мадрид ба Зиго Спорт. ба навиштаи рӯзномаи испании Mundo Deportivo, Депай аз Барселона иҷоза гирифт то шартномаашро қатъ кунад, дар ҳоле ки намояндагони ин бозингар бо Ювентус барои имзои шартномаи 2 сола музокира доранд. эълони расмии гузаришро мунтазир мемонем. ҳамлагар метавонад рӯзи сешанбе ба Турин равад. гуфта мешавад ки Депай дар Ювентус дар як сол 7 миллион евро хоҳад гирифт. ба иттилои манбаъ, Ювентус интизор аст ки бошгоҳи каталонӣ Депайро ройгон раҳо кунад ё ӯро бо нархи на чандон баланд бифурӯшанд. Ювентус мехоҳад Депайро ивазкунандаи Влахович кунад. Мемфис як бозингари қавӣ аст. бисёриҳо дар хотир доранд ки чӣ тавр ӯ дар соли 2020 ҳангоми дар Лион дар Лигаи Чемпионҳо бозӣ карданаш асабҳои туриниёро ба ларза овард. Депай тобистони соли 2021 бошад ройгон аз бошгоҳи фаронсавӣ ба Барселона гузашта буд. музокирот барои Бернардо Силва аллакай ҷараён дорад. бозингар дар бораи кӯчидан ба Барса кор карда истодааст. гузариш сурат мегирифта бошад? футболбози португалӣ бояд ҳафтаи оянда барои ҷустани манзил ба Каталония сафар кунад. ӯ сахт мехоҳад ба дастаи каталонӣ шомил шавад. агенти ӯ Хорхе Мендес масъулияти корҳоро ба ӯҳда дорад. манбаи дигар Ашраф Беньят мегӯяд ки Пеп Гвардиола ба ин гузариш халал нахоҳад расонд. танҳо ба мувофиқа расидани Барса ва Манчестер Сити мондааст. ба навиштаи Mundo Deportivo қаблан гузориш шуда буд ки яке аз роҳҳои имконпазири ин гузариш рафтани Пьер-Эмерик Обамеянг аст. рафтани ӯ имкон медиҳад ки Силва ба Барса пайваст шавад. ҳамчунин хави ба ин ҳамлагари
португалӣ эътимод дорад ва худи Силва мехоҳад ба Камп Nou равад. Агар Челси ба шартҳои шахсии Обамянг шароити хуб пешниҳод кунад, пас шояд мо дар ҳақиқат шоҳиди пайвастшавии дӯстони қаблӣ, яъне Тухел ва Обамянг шавем. Ҳамлагари 33 сола бояд ба зудӣ тасмими ниҳоӣ қабул кунад, зеро Барселона бо Челси ҳафтаи оянда ин масъаларо баррасӣ мекунад. ба ҳамин тамом то наворҳои баъди тансият бимонед. Хайр дӯстон.